салом дӯстон, имрӯз мо дар мавзӯе суҳбат мекунем ки давоми садсолаҳост дар байни одамон баҳс овардааст. мавзӯи имрӯза дар бораи махлуқони дигар сайёра, яъне инопланетянин. ҳоло шумо мефаҳмед ки бо кадом дараҷа баҳсҳои вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёра ҳақиқат дорад. илми дунёӣ дар ин масъала чӣ мегӯяд ва умуман чанд фоизи одамон ба вуҷуд доштани ин махлуқон боварӣ доранд? хабарҳо аз вуҷуд доштани объектҳои номаълум дар ҳаво ҳамавақт вуҷуд дошт, лекин гузаштагони мо онҳоро ҳар гуна ба худ қабул мекарданд. аввалин пайдоиши объекти номаълуми парвозкунанда дар ҳаво ки олимон ӯро ба қайд гирифта буданд соли 1561 буд. одамон ин пайдоиши номаълумро дар ҳаво якчанд соат назорат карданд. баъдан он падидаи мӯъҷизавӣ аз назари одамон нопадид шуда ба самти номаълум меравад. аммо дар давоми даҳсолаҳо одамон дар ҳамин мавзӯъ суҳбат мекарданд. лекин то ҳол ба олимон муяссар нашуд ки чӣ будан ва ё кӣ будани он объекти номаълумро дар ҳаво муайян кунанд. баъди 5 сол ба ҳамин монанд ҳодисаро дар давлати Швейтсария мебинанд. аммо дидаҳои мардуми Швейтсария шакли гирд ва ранги сиёҳ доштанд. олимони замони мо дидаҳои мардуми Швейтсарияро борони сангҳои кайҳонӣ гуфтанд, яъне сангҳое ки ба сайёраи замин бисёр наздик гузашта мераванд. соли 1897 якчанд истиқоматкунандагони шаҳрчаи Арораи давлати Амрико эълон карданд ки ба як бинои фермаи шаҳри Арора як объекти номаълум аз ҳаво омада бармехӯрад. мардуми шаҳр аз даруни объекти афтида як махлуқи номаълумеро ёфт мекунанд ки ба махлуқони сайёраи замин монандӣ надошт. лекин баъди таҳқиқотҳо маълум шуд ки муаллиф ва паҳнкунандаи ин ҳодиса ба хотири машҳур шудан овозаи ин ҳодисаро аз пеши худ бароварда дурӯғ гуфтааст. дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон лётчикҳои ҳарбии амрикоӣ дар вақти парвоз объектҳои номаълумро дар ҳаво медиданд. баъзе аз онҳо ранги зард дошт ва баъзе дигарашон ранги сафед. он объектҳои номаълум фақат аз пушти самолётҳои ҳарбӣ назорат мебурданд. диспетчерҳои ҳарбӣ ҳаракат мекарданд ки он объектҳоро дар радар бинанд, лекин бар зами кӯшишҳои мутахассисон он объектҳои номаълум ягон маротиба дар радарҳо аён нашудаанд. дар охир амрикоиҳо фикр карда ба хулосае омаданд ки ин ягон намуди яроқи махфии Германия мебошад. лекин баъдан маълум шуд олмониҳо ҳам он объектҳои номаълуми парвозкунандаро дидаанд ва фикр кардаанд ки он объектҳо истеҳсоли душманони онҳо мебошад. баъдан мардум овоза бароварданд ки махлуқони дигар сайёра кушта шудани одамонро аз дасти худи одамон назорат доранд. аз ҳама машҳуртарин овозаи дидани объектҳои номаълуми парвозкунанда яъне НЛО соли 1947 аз тарафи лётчик бо номи Кеннет Арнолд паҳн шуд. ӯ 9 объекти номаълуми парвозкунандаро дар наздикии кӯҳҳои Рейнир ки дар штати Вашингтони Амрико қарор дорад мебинад. он объектҳо равшанӣ зада бисёр бо суръати баланд ҳаракат мекарданд. лётчик аввал фикр кард ки онҳо самолётҳои оддӣ ҳастанд. баъдан фикри худро иваз карда гуфт агар самолёт мебуданд дар вақти парвоз аз қафои худ ягон нишона мемонданд, мисол дуди самолёт ё ягон хати сафед дар ҳаво. баъди якчанд вақт маълум шуд ки он объектҳоро на танҳо лётчик Кеннет балки бисёри одамон дидаанд. ҳамаи шоҳидон маълумот дода мегуфтанд ки он объектҳо шакли лаълиро доштанд, яъне тарелка. аз ҳамон вақт ин объектҳои номаълуми парвозкунандаро литаюши тарелка ном мебаранд, бо забони тоҷикӣ лаълии парвозкунанда. соли 1950 зане бо номи Эвелин Тренд дар хона мурғ ва харгӯшҳои худро хӯрок медод ки ногаҳон дар болои боми хонааш як объекти номаълуми доирашаклро мебинад. дарҳол шавҳари худро ҷеғ зада хоҳиш мекунад ки бо суратгирак он объектро расм гирад. он мард ҳамагӣ 2 расм мегирад. расмҳои гирифтаи онҳо дар тамоми журналу газетаҳо паҳн шуда аз ҳама машҳуртарин ва босифаттарин расми НЛО ба ҳисоб мерафт. он зану шавҳарро барои сохта будани расм муттаҳам карда расмро ба садҳо намуди ташхисҳо равона карданд. лекин дар охир сохта будани расмро тасдиқ карда натавонистанду бар зами ин чӣ будан ва ё кӣ будани он объекти номаълумро дар расм муайян накарданд.
соли 1961 як оилаи амрикоӣ тасдиқ карданд, ки инопланетиянҳо онҳоро дуздиданд. ба гуфтаи онҳо аз як шабнишинӣ бо мошин ба хона бармегаштанд, ки ногаҳон як равшании сафед аз пешашон мебарояд. дар баробари дидани он равшанӣ беҳуш мешаванд. вақте ки ба ҳуш меоянд, худро дар як ҷойи номаълум мебинанд. махлуқоне ки дар гирду атрофи онҳо қарор дошт, ба одам монандӣ надоштанду ва бо як забони номаълум ба мисли овози паррандаҳо суҳбат мекарданд. барои тасдиқ кардани суханҳои онҳо, мутахассисон якчанд саволро дар зери таъсири гипноз аз онҳо пурсон мешаванд. яке аз саволҳо чунин буд: он махлуқон шуморо дуздиданд, бо шумо чӣ кор карданд? ҷавоби он ду нафар дар ин савол: вақте ки мо ба ҳуш омадем, дар болои як миз бо шикам хобудем ва ҳис мекардем, ки он махлуқон аз даруни мо кадом узви бадани моро гирифта ташхис мегузаронданд. баъдан он узви моро ба ҷояш гузошта моро боз беҳуш карданд. бо гузашти якчанд вақт мо ба ҳуш омада дидем, ки дар хонаи худ қарор дорем. он ду нафар хаёлпараст буданд ё ҳақиқатро гуфтанд, то ҳол маълум нест. соли 1987 объектҳои номаълуми парвозкунанда ба шаҳри ньютауни амрико ҳуҷум карданд. тахминан 10 нафар аз сокинони шаҳр тасдиқ карданд, ки он объектҳоро дар ҳаво дидаанд ва зиёда аз 100 нафари дигар дар ҳамон вақту соат ба полисҳо занг зада аз вуҷуд доштани объектҳои номаълум дар ҳаво хабар доданд. баъдан маълум шуд, ки якчанд полисҳо ҳам ин ҳолатро дар ҳаво назорат карданд. соли 1990 пайдоиши муаммодори НЛО дар давлати Белгия рух дод. дар аввал одамон як объекти номаълуми секунҷаро дар ҳаво диданд. баъдан боз ду тои дигар пайдо мешавад. роҳбарияти ҳукумат дарҳол аз пушти он объектҳо ду самолёти ҳарбии истребителеро равона карданд. лекин он объектҳои номаълум бисёр бо суръати баланд ҳаракат мекарданд. аз ҳамин сабаб аз назари лётчикҳо дар давоми якчанд сония нопадид мешаванд. 13500 одам шоҳиди ин ҳодиса буд. аммо то ҳол баёни мантиқӣ дар ин масъала ягон олиму кайҳоншинос надодааст. соли 2006 яку якбора 12 коргарони фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Чикаго хабар доданд, ки дар ҳудуди фурудгоҳ як объекти номаълум ба мисли лаълии оҳанин гашта истодааст. ба ғайри коргарони фурудгоҳ боз чанд нафари дигар ин ҳодисаро тасдиқ карданд, лекин мутаассифона ягон расм ё навор гирифта натавонистанд. соли 2013 амрико як хабари ҳангомаомезро ба мардум эълон кард. тавассути расонаҳои хабарӣ дар бораи зонаи 51 хабар доданд. барои шахсоне ки намедонанд зонаи 51 чист, зонаи 51 ин ваени базаи махфии амрико мебошад, ки дар штати Невадаи амрико қарор дорад. ин ваени база соли 1955 барои санҷиши самолётҳои ҳарбӣ сохта шудааст. дар бораи зонаи 51 давоми 10 солаҳо дар байни одамон овозаҳо вуҷуд дошт, чунки ин ваени база дар ягон харитаи ҷаҳон вуҷуд надорад. олимони кайҳоншинос ва сайёрашиносон боварӣ доранд, ки амрико зонаи 51ро барои озмоиш ва санҷиши махлуқони дигар сайёра, яъне инопланетиянҳо истифода мебарад. айни замон аз 100% аҳолии рӯи дунё 40%аш ба вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёра боварӣ доранд. то имрӯз ба олимон муяссар нашудааст, ки вуҷуд доштани махлуқони дигар сайёраро расман тасдиқ кунанд. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? ҳаёт дар дигар сайёра вуҷуд дорад ё ин ки ҳамаи ин овозаҳо фикри хаёлпарастон асту асоси воқеӣ надорад? фикрҳои худро дар комментария нависед. агар ҳамин видео 2000 лайк гирад, ман мавзӯи вуҷуд доштан ё надоштани махлуқони дигар сайёраро, яъне инопланетиянҳо, аз нигоҳи дини ислом мебарорам. яъне дар Қуръони Карим дар ин масъала чӣ гуфта шудааст?